HP Dilodак месузи механда сад пораи ай ғамию неколям меҳтанаканда хоки сари чӣ месузи сараште қинам боша ӯ барои ман мурдати олиям интизорша ки рӯзе бармегарда бадиқа хиёнатиш ҳатти номардо мебахшӣ барои ки ишқи аввал буд барои ки ҷои ӯра ҳеҷ кас нагирифту олиям барои ки ӯ ҳаромтидаи фариштадан болоҳай ба ҳама дарди ғам меномартиги нагорӣ барои ки ӯра ти интихоб кардӣ ти дӯст медорӣ хандаи ӯра ман ва сӯхтани ти рахи додӣ дарди дуриш дарде ки гӯё нохунай пӯст ҷидошӣ не ки ти олиям дорӣ орзуи дидани рӯша ти олиям бади дунё намети як тори муша раҳи ӯ хонаи бах раҳи ман ва ти майхона ман механдам барқаста ти нолаки дили девона агар ки бемахшбахтӣ агар ханда таҳқиқияй ба дурии ти розиём ҳарчанд ки ҷод холияй ҳарчанд ки як фироқи ти оби дидам қоқшид ҳарчанд ки азобимети зиёдтар мешам ошиқа агар ки бемахшбахтӣ агар ханда таҳқиқияй ба дурии ти розиём ҳарчанд ки ҷод холияй ҳарчанд ки як фироқи ти оби дидам қоқшид ҳарчанд ки азобимети зиёдтар мешам ошиқа рӯзе рашки хиёнат не ғами дуриш мекушад дӯст медорӣ ҳатто агар ӯ бикана пӯсти рӯшан барои ки вақти ошиқи ӯра чашми дил мебинад не ки ҳақ надорӣ манаш кунӣ вақте ӯ мешинад дамошине ки ҳатто орзу карданаш барот қинай э худо аст нафаре ки я ишқ гирья набина чӣ ба ишқ номаш кардӣ вақте ки ман нош дардай кияи дард шабҳо гирья накардай ҳар шаб вақте қичоб мегирӣ миёни ғафси ӯра ман сардазону мемонам резонда ашкои шӯра ҳар шаб вақте ӯ мегаза лабакои сирхта ман қатъи суратат гап мезанам ба чашмои сирхам алишум кардӣ хафа нестам ҳақ дошти не ки барои пастием ки ай пишти хитай танам накӣ ома пас будам не ки надонисти духтаракам ки ман дил доштам дар таи ӯ либосои чиркакам агар ки бемахшбахтӣ агар ханда таҳқиқияй ба дурии ти розиём ҳарчанд ки ҷод холияй ҳарчанд ки